наимҷон дадабоев ки барои бадрafторӣ нисбат ба ҳамсари собиқаш дар ҷустуҷӯ қарор дошт, дар натиҷаи баргузории як қатор чорабиниҳои фаврии ҷустуҷӯӣ санаи 24 марти соли ҷорӣ дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз ҷониби кормандони милитсия дастгир карда шуд. раёсати вазорати корҳои дохилии Душанбе гуфт зимни пурсиш дастгир шуда кирдорҳои авбошонаи содирнамудаи худро пурра тасдиқ намуда сидқан изҳори пушаймонӣ намуд. худи наимҷон дадабоев барои шарҳи қазия дастрас нест. қаблан раёсати корҳои дохилии шаҳри Душанбе хабар дода буд ки шахсияти мардеро ки як ҷавонзанро латукуб карда маҷбуран ба мошинаш савор карда буд муайян карда ӯро таҳти ҷустуҷӯ қарор доданд. маълум шудааст ки ин сокини пойтахт наимҷон дадабоев дар боғи роҳи нав бо ҳамсари собиқаш муноқиша карда ӯро зери мушту лағат гирифтааст ва сипас ба мошини таксӣ маҷбуран савор кардааст. санаи 22 марти соли ҷорӣ дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворе нашр гардид ки дар он лаҳзаи латукуб ва маҷбуран ба мошин савор намудани як ҷавонзан аз ҷониби як мард инъикос ёфта буд. ин видео мавҷи вокунишҳоро ба бор овард ва бино ба иттилои раёсати вазорати корҳои дохилии Душанбе шаҳрвандону корбарони шабакаҳои иҷтимоӣ аз мақомоти милитсия дархост карданд ки ҳодисаи мазкурро санҷиш ва нисбат ба он мард дар доираи қонун чораандешӣ карда шавад.